устод Саиднодир Ҳайдаров серкор аст. талабгорони маҳсули кораш дар айёми наврӯзӣ афзудаанд. ӯ бояд ба чӯбҳои беҷон шаклу рӯҳу садо бахшад. ё айчӯи дики арих меган айаму чӯ бисёр навъи хуб мешава. айнаму чӯ имсол мо ай Москва чӯ мороӣ кардан қатори чӯда чӯи дуб чӯи килён баъд ами чӯрам роим кан имсол сохтем. устод Саиднодир 34 сола аст, аммо дар клуб хурду калон мешиносанд. даҳҳо навъи сози мусиқӣ омода мекунад, аз най гирифта то дутору чанг ва дафу таблак. бисёртар асбобҳои миллӣ аз он ҷумла тутукҳои кӯҳистонӣ, наё, дафҳои миллӣ. баъд яке аз асбобҳое ки як қариб 5-6 сол ҳамун чиз дар ами Тоҷикистон сохтаву истеҳсолот надошт, лабчанг. дар як гӯшаи манзилаш осорхонаи дутор ташкил кардааст. мегӯяд дуторҳои чаканпӯш харидори бештар доранд. Саиднодир Ҳайдаров на танҳо асбоби мусиқӣ месозад, балки чӣ гуна навохтанашро ҳам медонад. пеш аз гирифтани харидорон ҳар кадомеро месанҷад. бештари муштариҳои мо навозандаҳои касбӣ ҳастанд, баъд ҳавасмандо ҳам ҳастанд. то қадар аз Тоҷикистоне аз хориҷ ҳам бисёр мо тариқи почта ба тамоми давлати СНГ роӣ мекунем. бо ба Европа ҳам ҳаракат мекунем ки ба тариқи почта роӣ мекунем. ҳар асбоберо 3 нав месозад, аз 300 сомонӣ то 10,000 сомонӣ, барои ҳаваскорон, навомӯзон ва шахсони ҳирфавӣ. созҳое ки садояшон ба хурсандии мардум шодӣ меафзояд ва ба захмҳояшон марҳам мешавад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлон.